Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Ба ҳамаатон рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. Ба якояки шумо рӯзи бобаракат ва хонаободӣ хоҳонам. Дар ин ҷо ман Ҳасан Ҳусейнро ба детсад овардам ва хостам ана ҳамин плошадиро ба шумо навор кунам. Дар назди детсади Ҳасан Ҳусейн аст. ҳоло арчаро дар ин ҷо гирён накардиянд. 20 декабр откритие мешавад ва мехоҳам ки рӯзи истироҳатӣ ба ҳамин ҷо бачаҳоро биёрам бозӣ кунам дар горка. дӯстони азиз, мехостам то хона расидан ба якчанд комментарии шумо ҷавоб гӯям. Дина як комментария буд дар видеои охирон ки дар влоги охирон ки шумо Настиро бисёртар дӯст медоред. Не, дӯстони азиз, ман ҳамаашро як хел медонам, лекин бале ба Настя муомилаи ман дигар хел. Барои чӣ? Барои он ки Насти бисёр азоб кашидагӣ дар зиндагӣ. Ба ҳамин кӯчакиаш, хурдсолиаш бисёр азоб кашидагӣ. Барои ҳамин ман мехоҳам ки аз хотираш ҳамин чизҳо тезтар равад. Масалан, яке аз хотираҳои безеби ҳаёти Настя ин аст ки чӣ хеле ки падараш модарашро бо табар дандонҳояшро зада резондагӣ, ҳамаи ҳамин дар назари чашми Настя шудагӣ. Ба ҳамин хотир ман мехоҳам ки аз хотираш ҳамин чизҳо равад ва хотираҳои ширин монад дар ҳаёти, дар бораи ҳаёти кӯдакиаш, ҳаёти гузаштааш. Лекин ин хел нест. ҳоло ҳам бисёр чиз дар хотираш ҳаст. Ман бисёр 1 сол, 1.5 сол қариб ба психолог мебурдам Настяро, барои он ки метарсид, бисёр метарсид. Ҳамин дар кӯча одами, масалан хайр дар Россия чӣ хел одамони нӯшидагӣ бисёр мегарданд. Настя бинад сразу метарсад, меларзад, гирья мекунад. То ҳамин як бисёр вақт ҳамин хел буд. хайр ман мефаҳмондам ки хайр барои чӣ метарсӣ, бояд дар кӯча ба ту ягон зиён намерасонад, натарс, хайр ту танҳо нестӣ. ҳамин хел гап мезадам, қатиш суҳбат мекардам. Лекин хайр ман медонам ки дар хотири кӯдак ин чизҳо мемонад. То 3 солагӣ дар хотири кӯдак ҳамаи бадиҳо ҳамаш мемонад. барои ҳамин пештар мегуфтанд ки то 7 солагӣ не. ҳозир ҳама намин психологҳо, педагогҳо мегӯянд ки то 3 солагӣ кӯдак чизеро ки бинад ҳамон дар хотираш мемонад. барои ҳамин ба Настя ин хел не ки штоби Настиро ман бисёртар дӯст дорам, дигаронро не. Настя фарзанди аз байни духтаро калонӣ. хайр ҳурмат мекунам, дӯст медорам, боз ҳурмат мекунам, мненияшро, фикрашро мепурсам. ҳамин хел аз хурдиҳо маликаро, бале маликаро, малика аз ҳама хурдӣ аст. ба фикрам ҳама модар ҳамин хел аст ки хурдиро ҳама зиёдтар дӯст медорад, барои он ки ӯ майда аст. меҳри ман камтар мерасад ба малика. барои ҳамин ин хел нест ки якташро бисёртар, якташро камтар. Рустамро ҳам бисёр дӯст медорам, боз ба болои дӯстдориам боз ҳурмат мекунам, барои он ки фарзанди калониам, меҳри аввалам ва Рустам аллакай мардаки калон аст. ҳамин хел дӯстони азиз, ва Рустам аллакай мардаки калон аст. барои ҳамин ба болои дӯстдориам боз беҳад ҳурмат мекунам. ҳамин хел ба фикрам ягон модар ин хел намекунад ки якта фарзандро камтар, дигарашро бисёртар, ҳамашро дӯст медорӣ. лекин хурдсолро, кӯдаки кӯчакро бисёртар дӯст медорӣ. барои он ки хайр ба фикри ман ки ман маликаро дар 38 солагиам таваллуд кардагиам, ба фикрам ки меҳри ман камтар ба малика расидагӣ. барои ҳамин
Маликаро ҳам дӯст медорам, барои чӣ ки аз ҳама хурдӣ аст, ширин аст, ба ҳамин хотир. Настяро бошад раҳмам мебиёяд. Вақте ки Лёня таваллуд шудагӣ, Настя 4 сола буд ва Лёняро дар 1 солаю 3 моҳагиаш ба дом малютка гирифтагӣ ҳастанд аз модараш. То ҳамин 1,5 солагиша бивем Настя нигоҳубин кардагӣ. Асосан Настя нигоҳубин кардагӣ. Настя аллакай метавонад памперсҳои кӯдакро иваз карданро метавонист. Ҳамо вақт 6 сола буд. Вақте ки ба хонаи мо, ба оилаи мо омад, 6 сола буд Настя. Аллакай смес тайёр кардан метавонист. Памперси кӯдакро иваз карданро метавонист. Масалан ҳозир Ҳасан Ҳусейн 6 сола ҳастанд. Ман даже тасаввур кардан наметавонам ки инҳо аз ӯҳдаи ин хел кор мебуроянд. Настя 6 сола буду, ақлаш ҳамин хел зиёд буд, монанди духтарои 15-16 сола буд, барои он ки аз сараш ҳаёти вазнинро гузарондагӣ буд Настя. Ба ҳамин хотир хел гап бисёр дар бораи ҳаёти гузаштаашон беҳад бисёр аст. Якто китоб нависидам кам аст дар бораи ҳаёти инҳо. Ҳамин хел барои ҳамин ман ба Настя чӣ хел гӯям, бисёр муомилаи ҳамин ҷангам намекунам. Он қадар ягон кори нодуруст кунад, албатта ҷанг мекунам, замечание мекунам, мефаҳмонам, лекин ҳурмат мекунам фикрашро. Ҳамин хел дӯстони азиз, ана ман ба хона расидам. влогамонро баъдтар давом медиҳем. Дӯстони азиз, дар инҷо ман ба хона омадам. Акнун то омадани бачаҳо барои обед рассольник мепазем ва анамин пироги простой ба хамираш ман гуфтагӣ будам пештар. 1 стакан манни крупа, 1 стакан равғани растанӣ, 1 стакан кефир, шакар, янами хел ва як донани ним то цедраи ё лимон ё мандарин ё апелсин метарошам. беҳад бӯи хуш мекунад. ана бинед дар дарунаш зард метобад. беҳад бӯи хуш мекунад. шумо низ анами хел тайёр кунед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо мехостам ба як савол ҷавоб диҳам. пурсидагӣ будед ки барои Рустам ман келин фотиҳа кардагиам ё не. бале, келин фотиҳа кардагӣ ҳастем. келин тоҷик аст, аз Ашт аст, лекин дар Россия зиндагӣ мекунад. ана ҳамин хел ният дорем ки баъди хизмат тӯй кунем. ана дӯстон, пироги мо ҳам пухт, изюм ҳам дохтагӣ будам. беҳад бӯи нағз карда истодааст. акнун сахарни пудра мепошем ва барои обед тайёрӣ мебинем. تو دوست دار، من نگویم شب برا هم انتظار. از میانی کوچه باقی عاشقان، من نمیگویم قدم با من گذار. من نمیگویم مرا تو دوست دار، من نگویم شب برا هم То у нас да. Мне просто не надо мясо. Я не стыдно. тамошобинони азиз, ҳоло ман гӯштро майда мекунам барои рассольник. бульёнро аз сита гузарондам барои он ки устахон майдагиҳо намонад. ва акнун бошад гӯштро майда мекунем ва дар охир як дона салёни огурец медозем, бо даринги салён мемедозем.
Ана ҳамин аст обеди имрӯзаи мо барои бачаҳо. یادی دلجوی تو بس باشد مرا نامی نیکوی تو بس باشد مرا یادی دلجوی تو بس باشد مرا زنده باشی گاه گاه از دور هم دیدنی روی تو بس باشد مرا. Второе интервью. Давай, ответь на мои несколько вопросов. Давай. Лёнь. Давай. Будешь отвечать? Так, скажи, ты готовишься к Новому году? Да. Стих учишь? Да. Какой? Вот. Какой, ну-ка? Угу. Давай вместе поучим, да? Угу. Елка в блестках ледяных, теплых слезках мам. Свежая зеленая, солнцем озаренная. Ну-ка давай. Теперь елка в блестках ледяных. Повторяй. Елка в блестках ледяных. Да. В теплых слезках смоляных. В теплых слезках Смоляных. Свежая зеленая. Свежая зеленая. Солнцем озаренная. Солнцем озаренная. Все, молодец. Теперь еще. Ну-ка, не мешай. Пару раз повторим и выучишь, да? Еще вот это. Какую? Так, ну-ка. Посмотри стих. Велосипед меня понес, понес куда-то под откос. Он там остался без колес, и дальше я его понес. Ну-ка давай, велосипед меня понес. Велосипед меня понес. Понес куда-то под откос. Понес меня куда-то. Не меня, понес куда-то под откос. Понес куда-то под откос. Он там остался без колес. Он там остался без колес. И дальше я его понес. Понес, да. Молодец. И меня, мам. И тебя давай. Оригами, да? Оригами, да. Угу. Малькуш, давай с тобой стишок будем вот тогда Ленин учить. Будешь учить? Ну-ка давай, повторяй за мной. Велосипед меня понес. Понес куда-то под откос. Понес меня под откос. Он там остался без колес. Он там остался без колес. И дальше я его понес. И дальше я его понес. Молодец. Ну, я думаю, выучила ты. На, оригами смотри, листай. Лиза, а ты? Можно еще, мам? Сейчас ты не мешай, давай. Ну что, готовимся к Новому году? Стих выучила? Не давали. А что, какой стих ты тогда будешь рассказывать Деду Морозу? Может, давай выучим с тобой какой-нибудь? У тебя есть? У меня есть стих. У меня есть стих. Давай, Лиз. Давай, Лиз, пока ты ищи стих. Леня, ты будешь привет передавать? Привет, ребят. Не мешай. Давай, Лень. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте, ребята. Белая береза? Это можешь потом читать? Белые березы под моим окном. Да, на пушистых ветках. Снежной каймой. Распустились кисти белой бахромой. Кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине. И горят снежинки в золотом огне. А заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Молодец. Давай еще раз. Мы завтра будем еще классно лежать. Классно лежать? Да. А вам сказали, чтобы игрушки принесли? Да. Вам сказали? Ну, завтра я вам дам. У нас есть лишнее, я дам. Отнесешь. Мишуру отдам и эту. Хорошо, Лёнь? Угу. Что, Лиз, повторим еще раз? Белая береза. На пушистых. Снежной каймой. Распустились кисти. Белой бахромой. И стоит береза
розы, в сонной тишине, сонной тишине, и горят и снежинки горят снежинки в золотом огне. в золотом огне, А заря лениво, а заря лениво, обходя кругом, обходя кругом, обсыпает ветки обшипает ветки новым серебром. новым серебром. Ну, еще раз, пару раз повторим. До утра и выучишь. Она сама еще повторяет. тамошобинон дар инҷо бошад. Додарам барои ҷиянҳояш помидор овардааст. бинед чӣ хел помидорҳои свежи зебо дар зимистон, онами хел помидорҳои хушрӯй. як ящик овардааст барои бачаҳо. аллакай Настя, ман дар магазин будам, аллакай Настя салат кардааст барои хоҳару додараконаш. хел дӯстони азиз, тамошобинони азиз, дар инҷо ҳозир ман аз магазин омадам. молочкамо тамом шудагӣ буд ва дар инҷо ананас гирифтам консервированӣ. пагоҳ блини тайёр мекунам, бо ананас ба кӯдакон медиҳам. ва кофе гирифтам приводном, сметана тамом шудагӣ буд, сливка, моющие средства ва кефир гирифтам. имрӯз бо худам ҷурғот тайёр мекунам, ҷурғоти хонагӣ. ва барои фарзандо анаин хел подставка барои китоб гирифтам. барои майдаҳо хурдиҳо анаин майдатарашро, барои духтарои калон анаин калонашро гирифтам. ҳозир ба шумо нишон медиҳам чӣ хел. ва ана ин тарс китобро мемонем. ана ҳамин хел дӯстони азиз, бениҳоят чизи удобне будааст. дар валберис ҳам ҳаст, лекин дар валберис қиматтар 200 рубли, ман 125 рубли харидорӣ кардам. ана ҳамин хел цветҳои ҳар хел дорад. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.